Ассалому алейкум, подписчикои азиз. Иншаллоҳ ҳамагӣ хуб ҳастен. Материалҳоро фаслонишона билен. Ҷои Гулия омадем. Магазини 13, дуюм дарвоза. Дуюм вай мешавад? Якум блок мешавад. Пеш апай Гулия ози аксе сардаги. Ассалому апай Гулия. Нағзен хубен апай Гулия. Меган аксеи калон кадаген. Дар дарини аксетон материалҳои сейни мазора монден. Рост бошад? Бале, мо аксия сар додем барои соли навӣ. Нигоҳ кунед духтарако, мо ай материалҳо ҳама светоша дорем. Бинаҳа духтарако чӣ хел светкои хушрон ҳама бо гулои навинкаша овардагем. Мо ай рӯз аксиямон сашид кадоме ки як либос мегира, чанд либосе мегира, дута сета мегира, иҷада мо ба қайдиш мегирем. Рӯзи 29 мо ҳами хел гив сар метем ки ай байни ҳамаямо як кас мебра. Фанду фиреб нест охе. Хай навор мекрема. Ма апай Гулияра медонам одами надёж надухтаро шумо якта материал харидор мекунед, як материал 3000 ай байни 50 нафар харидор мекунед, 40 нафар харидор мекуна, навор мекунем, нишон метием ки касе ки як материал харидор кунад, бигзор 10 та харидор куна, ай байни ҳамуно як нафар интихоб карда, айнами материалҳо хитон интихоб мекунем, айнами материалҳои қиматӣ якташа туҳфа мекунем. 3500 материал ай духтаро. Материалҳо нархшон ай 3000 то 3500-4000 ҳаст. Ҳамин яктиш гивда ҳаст. Кадомиша ки хичон интихоб кунад. Мана нигоҳ кунед чӣ хел расветкош ҳама бо расветкои нав омадагиянд. Ина духтарако нигоҳ кунед. Чуноки гуфтем духтаро фанди фиреб нестай. Ай ҳамиҷа чизе ки мехарен, якта мехарен, яктара ахирда як нафар туҳфа мегирад. Баъде бинем бо харидор бисёр ай бо як падарка дига дальчи дорам, бо туҳфаҳои айнда пастар дора, бо овоша хай мақсад WhatsApp да гап мезанан. Ина дастафка хоҳен дастафка мекунан. Касе ки дастафка мегира уворам запис мекунад, касе ки харид мекунад магазин меброя уворам WhatsApp-шона мегиран запис мекунан. Рӯзи 29 ё 28 бози маълум мешад туҳфара ай байни интихоб карда як нафарда туҳфа метиҳан хулоса. Ида бинед чӣ хел фасона касер санган. Ини 80 сомон рози чанд сомон кардаген? 500 сомон? Набинед. На 500 400. На духтарако ай пеш бинен аҷоибот хушрӯ. Суроғара бурга мегум бозори Корвон, якум блок, дуюм дарвоза, магазини 113, магазини апай Гулия. Чизе ки нофаҳмай бо WhatsApp шона мемонам, маълумоти бештарро нест аз савдогар мегирен. духтаро шитоб кунем, биёин харид кунем, соҳиби туҳфаи 3500-4000 сомона шавен.